شما اسمی که دعوت دارید؟ наталия зани 36 солаи рус мебошад. зодгоҳаш шаҳри душанбе буда давраи баччагиаш дар хонаи кӯдакон гузаштааст. имрӯз вазъи иқтисодиву иҷтимоии ин зан ногувор буда барои тарбияи духтараки 9 солааш душворӣ мекашад, аммо мехоҳад тақдири духтараш мисли наталия набошад, зеро ӯ аз айёми баччагӣ то ба имрӯз мушкилиҳои зиёдро дидааст ва беманзили истиқомати умр ба сар мебарад. барои пеш бурдани зиндагиаш бошад маблағ надорад. Я хочу, чтобы мне немножко помогли, чтобы мне устроить мою дочь в школу, чтобы она у меня, простите, Все нормально, дальше. чтобы она у меня отучилась, выросла и кем-нибудь стала, чтобы, ну, хоть бы маме дальше помогала. Вот у меня вот эта просьба. Ну, я обратилась к вам, только чтобы ради дочери, а так больше ничего. наталия шигина бекорчӣ мебошад. шавҳараш марди кор аст. онҳо дар микроноҳияи 17 шаҳри хуҷанд воқеъ дар бинои кӯҳнаи бесоҳиб зиндагӣ мекунанд. зану шавҳар ва духтараш дар як ҳуҷра ки ба талаботи санитарӣ ҷавобгӯ нест зиндагонӣ мекунанд. ин зан ба хотири беҳтар намудани шароити зиндагиаш ва соҳибмаълумот намудани фарзандаш ба телевизиони симои мустақили якум муроҷиат намуд. Я сама в городе Душанбе училась, тоже в интернате. Я сейчас сама как мать-одиночка, я вот куда ни обращалась, никто не помогал. Почему? В Кукуматхай один раз обратилась, она отучилась там, но духтараки 9 солаи наталия шигина шурӯъ аз соли 2010 дар муассисаи давлатии маркази солимгардонии норасоӣ ва ҳифзи кӯдаки шаҳри хуҷанд ба таълиму тарбия ва нигоҳубин фарогир буд. дар ин муассиса ҳар як кӯдак аз рӯи низомнома ва мувофиқи шартномаи дутарафа ки бо риояи меъёрҳои қонун тартиб дода шудааст зиндагӣ мекунад, яъне то 4 моҳ ва ҳангоми зарурат то 6 моҳ имконияти таҳсил ва парваришро дорад. ҳоло шартнома ба охир расидааст. аз ин рӯ ин муассисаи давлатӣ духтарчаро ба мактаби рақами 2 шаҳри хуҷанд барои давом додани таҳсил интиқол доданд. лекин аз сабаби набудани шароити молиявиаш наталия маҷбур шуд ки фарзандашро ба мактаб надиҳад, зеро барои харидани лавозимоту ашёи хониш ва либоси мактабӣ маблағи кофӣ надорад. сказали, если вы сами уже будете форму покупать, тетради, но я не смогу, у меня нет такой средства, чтобы моя дочь обратно поступила в школу и кем-нибудь стала, а не как я. Я этого не хочу, чтобы она мою жизнь повторяла. Я хочу, чтобы она кем-нибудь стала. тӯҳфа эргашева директори муассисаи давлатии маркази солимгардонии норасоӣ ва ҳифзи кӯдак дар шаҳри хуҷанд барои ҳалли муаммои виктория духтараки наталия шигина кӯшиш дорад. вай мегӯяд то имрӯз таҳсил дар тарбияи ин наврас ба зиммаи муассиса буд. азбаски виктория модар ва падар дорад, қабули ӯ ба мактаб интернат барои кӯдакони ятиму бепарастор аз рӯи қонунгузориҳои кишвар мумкин нест. ҳозир ин духтарча намехонд, мо ҳама ҳуҷҷаташа тӯрғи кара ёфта, духтуро гузаронда, дарсаша ёд дода, мактаба буда монда. ин синфи 2 тамом кас. вай мактаби 2 ҳар рӯз мегӯяд маълима, вай викана умсос, маълима викана умсос мегӯяд. ман ҳамта вай викана умсос гӯяд, вай ба телефон кара, ҳӯй наталия, ҳукумат бара масъалата ҳал кун бачам, духтарам масъалата ҳал кун, ин бача чад а мактаб на духтарчаш наваз нормально мехонад, закони ҳама ҷо ягон баяш нест аст. занакам онда хабар мегиреду просто шароиташ нест аст. новаста аз монеҳои ҳуқуқи наталия шигина ва директори муассисаи давлатии маркази солимгардонии норасоӣ ва ҳифзи кӯдак дар шаҳри хуҷанд ба комиссияи ҳифзи ҳуқуқи кӯдаки назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд 2 бора бо мактуби расмӣ муроҷиат намуданд то муаммо ҳалли мусбии худро ёбад. бигузор вай муроҷиат карда ки ман хафа немаълимам, бигузор масъалаи кӯдак ҳаллу фаслаша ёбад, ким кади ки набошад.
اسم یک کدمی حکومت کدمی کمیسی کدمی معنی شما کدمی کیم کدی نباشد بچه مسئلهش حل و فل شدنش من میخواهم. من خفایم نمیشم که به یگانجا مراجعه کنم. من باید التماس کنم که دخترم تو بچه مکتب نماند، التماس کمیسی و رفته گویی که مادامی که منم مهلتی بود و باشه بچه ادا شده که باشه چیکار کنم؟ من خانه ندارم که فرزندم گیرم، من شرایطم همین خیلی چی کار کنم گو. من مکتوب نوشته اینترنت مراجعت کردم، مکتوب ایمیل جواب آمده همین جو که از سبب بنابر این از سبب اون که وای مادرش هست ما همچون کودک یتیم میگیریم اونجا. این یتیم کنی ما جایگیر کرده نمیتوانیم، امکان ناپذیر هست گفته نویسه. مادامی که من به امکان ناپذیر گفته نویس، من باید بار دیگه حکومت شهر خوجند نویستم که مادامی که همین خیلی چی باید کند این دختره چا کنی گفته. масъалаи мазкур санаи 22 сентябр рӯзи сешанбе соати 14 дар ҷамъомади ҳайати комиссияи бахши ҳифзи ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд баррасӣ мешавад. пас аз 4 рӯзи дигар тақдири минбаъдаи духтараки 9 сола муайян хоҳад шуд. мо ин масъаларо пайгирӣ мекунем. гузориши мафнушкур ва наимҷон айюбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.